салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз мо дар бозори Корвонем, ҳафтум дарвозаи бозори Корвон, рияди чорум. Барои шумо нами чизои амира номшон чи ака? мехои пашмак мегӯянд ай соҳибаш. Амира пешниҳод мекунем ки нашон 230 сомон ай. То размери чанда дорем? То 52 дорем. Нархи донашон 230 сомон. ё фарқиятшон айдигао бо ҳастай чибаки ҷаҳам мехш ғафстарай, мехш ғафсай, баъд кожаш бо хушутарай. ина айдаронш нигоҳ кунед шумо. кожаш хушутарай. беҳад фарқиятшон зиёдтар. одам меян мегӯянд мо 190 харидем. хай чизи арзоншам ҳаст, ами хеле 190 сомоншам ҳаст. бо наи қиматошам аст ки 230 сомон нарх дорад. касе ки мисол мехоҳад мо доставка дорем, аму любой ҷо доставка дорем то Германияву, Америкаву, Бразилияву, любой ҷо ки тоҷико бошен марҳамат бинависен ки боки сарбаланд бошен. касе ки дар канал подписатсия кардагӣ нест марҳамат подписатсия кунад. касе ки кардагӣ марҳамат комментария дам, фикроша бинависа. боки сарбаланд арзоношам ҳастай. ай наёра ака нархошам мегуфтем ки мо гап занам. нархои наёра ё хай ё 200 сомон. 200 сомон. марҳамат касе харидор мешавад. анаҷа бо як чизои дига ҳастай наё. амира номшон чи ака? силсилаш ном дай. силсила гӯша барои духтарако, барои арӯсако. мо ҳамин дастафкара шумода мекунем. боки сарбаланд бошен. касе ки дар канал подписатсия кардагӣ нест марҳамат подписатсия кунад. касе ки кардагӣ марҳамат комментария дам, фикроша бинависа. боки сарбаланд бошен. худо ҳофиз.